ҳама гуна кӯшише ки бачаҳо барои рушди санъати синема мекунад қобили дастгирӣ аст. Ман ташнаи масакаю филми тоҷикфилм дар ин 10 сола масака ба намор нагирифтааст. Барои ҳамон умедворам ки масакаи нағз биромада бошад. Я знаю, что очень красивый, хороший актерский ансамбль. Уже их лиц достаточно для того, чтобы просто пойти посмотреть этот фильм. Вот поэтому я здесь. Вақте ки аз толор мебароем бигзор лабони ҳама ғарқ табассум бошад ва бо як омӯши гарм якдигара ҷиқем да. аз филм чӣ интизорен оди ки надидем? Фильм? Як кайфият, як аҷоиб, як аловат. аз дар он чӣ интизорен? бисёр чизҳои хуба интизорам. офарини бачаҳо. мехоҳам барои ман ҳамин филм мақбул шавад. қабули барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2024 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадам менаве дар рушди синамои миллӣ гузошт. Ин буд ки як гурӯҳ ҷавонон даст задан ба рӯи навор овардани филми хуштомадҳо. Ин филм то кадом андоза ба бинанда мақбул хоҳад шуд, пас аз чанд лаҳза муайян хоҳад шуд. When you think love is to pray. беҳтари рӯханам он чӣ ки ман интизор будам зиёдтар андаке зиёдтар аз интизори бисёр ки як рӯшанӣ аллакай дар фазои синамои тоҷик махсусан дар самти филмҳои масакарӣ аллакай пайдо шуд ин рӯшноӣ. ин филма ҳар нафаре ки оиладор мешаваду зиндагии мустақилона оғоз мекунад бояд бубинад. дар аввал ман фикр кардам ки дар ситам дар нисбат ба як хуштомад келимҳо ба масъалаи маъруф мегузаронанд, аммо муҳтавои филм ҳамин гуна буд ки тана чунин хуштомад биёяд ва ба инҳо бомузонад. дар ҷамъ идеяи аврупоиро ба осиё мутобиқ кардан муборак бошад. мо метавонем филми хуштомадҳо як филми тахайюлӣ бо хаёлҳои ширин, бо орзуҳои накӯ ва пур аз масака ки ба кулли тамошобиноне ки инҷо нишаста буданд аз фазое ки толор дошт ба фикрам писанд омад. Настроение набуд, гуфтам ки покази филм мешавад. омада иқадар рӯи одама мебармеравад. баъд ҳунармандон интихоби ҳунармандош хуб. апай Нисо Муҳаммадҷонова да ман тамоман гап надорам. Бояд ки бошад, окей дига трагедия ва комедия бошад. Зиёдтар бошад. Ман хандидам. Аз таҳти дил хандидам. Дар ҷои як саҳнаҳои ки махсус буданд ман хандидам. Вай аз таҳти дил буд. Офарин, офарин, офарин. خیلی فیلمی عجیبی بسیار عجیبی تماشابین دارم و گمان میکنم که همه رفیقایی که در فیلم رول بازی کردن هنرمندان دوستای ما دیگران همه در جای خودش و خیلی عجیبی و هر کدام اینا اگر ما در علامتی تحلیل کنیم این یک زیاده از نیم ساعت وقت میشه. فیلمی خیلی خوب است با من مقبول شد. کمدی خوب است. خنده زنان بچه. از نقش آفریده‌تون راضی؟ بله. بسیار ممنون. تست.
همه خیلی فیلم ها تیز شدن و همین چی بگم جوانایی که همین فیلم بنامه گرفتن آفرین